Хуб, дӯстон, инак дарси дигареро аз силсила дарсҳои омӯзиши забони русӣ бароятон таҳия кардаем. Дар ин дарс боз ҳам дар бораи ҷинсият дар калимаҳои русӣ ё дар исмҳои русӣ сухан меравад. Агар ёдатон бошад, дар дарси гузашта мо дар бораи ҷинсияти исмҳо дар кул суҳбат кардем ва гуфтем, ки исмҳои ҷинсияти занона бо ҳарфҳои а ва я тамом мешаванд, исмҳои ҷинсияти мардона бо ҳамсадо тамом мешаванд ва исмҳои ҷинсияти хунсо бо ҳарфҳои о, е ва ё тамом мешаванд. Албатта, гуфта будем, ки ин қоида истисноҳое дорад ва дар ин дарс дар бораи ҳамин истисноҳо гап мезанем, ки чӣ гуна исмҳои ҷинсияти мардона бо ҳарфҳои а ва я тамом мешаванд, исмҳои ҷинсияти хунсо ҳам бо ҳарфи я тамом мешаванд ва монанди инҳо. Албатта, ин дарс ҳам дар кул ҳамаи ҷонибҳои мавзӯи ҷинсияти исмҳо дар забони русиро дар бар намегирад. Барои ин лозим аст, ки мо дар чанд дарси дигар ҳам дар бораи хусусиятҳои ҷинсиятӣ баъзе исмҳои дигар, ки хусусиятҳои ба худ хосе доранд, суҳбат кунем. Ҳамон гуна ки дар дарси гузашта гуфта будем, аксарияти исмҳое, ки бо а ва я тамом мешаванд, дорои ҷинсияти занона ҳастанд, мисли мама модар, женщина зан, бабушка модаркалон, дедушка духтари ҷавон, сестра хоҳар, тётя хола ё ама, няня парастор, книга китоб ва ручка худкор. Аммо гурӯҳе аз исмҳое, ки бо а ва я тамом мешаванд, исмҳои дорои ҷинсияти мардона ҳастанд. Шумораи ин исмҳо дар забони русӣ зиёд нест, як гурӯҳи андак аст, мисли папа падар, мужчина мард, дедушка падарбузург, юноша ҷавон, старшина рутбаи низомӣ, дядя амак тағоӣ, судья қозӣ, слуга хидматгор, воевода сарлашкар. Ҳамон гуна ки аз ин исмҳо мебинем, исмҳое, ки бо а ва я тамом мешаванд ва ҷинсияти мардона доранд, мутааллиқ ба ҷинси марди табиӣ ҳастанд, мисли падару марду инҳо, ё мутааллиқ ба корҳое ҳастанд, ки мардон онҳоро анҷом медиҳанд. Аммо исмҳои дорои ҷинсияти занона, ки бо а ва я тамом мешаванд, дар паҳлӯи ин ки инсонҳо, шахсҳоро низ ифода мекунанд, мисли модару зану модаркалону инҳо, ашё ва ҷисмҳоро, мисли китоб ва худкор низ ифода мекунанд ва ба ҳамин далел исмҳое, ки бо а ва я тамом мешаванд, аксарияташон ҷинсияти занона ҳастанд. Аммо як гурӯҳи кӯчаке аз исмҳое ҳастанд, ки бо я тамом мешаванд, аммо ҷинсияташон чи аст? Хунсо аст, мисли калимаҳои время вақт, имя ном, племя қабила, семя тухмӣ, вымя сина ё пистон, темя фарқи сар, бремя сарборӣ, знамя парчам ё байрақ, стремя узангу, пламя шӯъла ё забонаи оташ ва дитя тифл. Ин калимаҳо шуморашон дар забони русӣ зиёд нест. Агар таваҷҷӯҳ карда бошед, аксарияти ин калимаҳо ҳам бо я ва пеш аз он ҳарфи ме тамом мешаванд: мя, мя, ҳамаи инҳо мя доранд. Як гурӯҳи бузурги исмҳо дар забони русӣ бо аломати ҷудоӣ ё ки мягкий знак тамом мешаванд. Инҳо бархеашон метавонанд ҷинсияти мардона дошта бошанд ва бархе дигарашон ҷинсияти занона дошта бошанд. Дар ин сутун мо исмҳое овардаем, ки ҷинсияти занона доранд ва бо аломати мягкий знак тамом мешаванд, мисли день рӯз, путь роҳ, огонь оташ, дождь борон, гвоздь мех, голубь кабутар. Ва дар ин сутун исмҳоеро овардаем, ки бо аломати мягкий знак ё аломати ҷудоӣ тамом мешаванд, аммо ҷинсияташон чи аст? Занона аст, мисли вермишел риштафарангӣ, Любовь, муҳаббат, тетрадь, дафтар, соль, намак, радость, хурсандӣ ва честь, обрӯ ё шараф. Аммо мушаххас кардани ин ки калимае, ки дар охираш аломати мягкий знак ё аломати ҷудоӣ дорад, ҷинсияташ занона ё мардона аст, кори сахте аст. Барои ин шумо бояд дар ёд бигиред, ба луғатҳо муроҷиат бикунед. Дар луғатҳои забони русӣ дар паҳлӯи калимаҳо, масалан, ишора шудааст, ки ин калима ҷинсияташ занона аст ё мардона. Масалан, калимае ки день бошад ё, масалан, соль бошад. Албатта, баъзе қоидаҳое ҳаст дар робита ба ин ки кадоме аз калимаҳое, ки дар охираш аломати мягкий знак ё аломати ҷудоӣ дорад, ҷинсияташ мардона ҳаст ё занона. Аммо он қоидаҳо истисноҳои зиёде ҳам доранд, ки дар ин бора дар дарсҳои баъдӣ, агар фурсат муносиб шуд, мо суҳбат мекунем. Дар робита ба исмҳое, ки бо ҳарфҳои ч, ш, ш ва ж тамом мешаванд ва ин ҳарфҳоро шипящие буквы, шипящие согласные мегӯянд, қоидае вуҷуд дорад, ки он мегӯяд, агар калима танҳо бо ч, ш, ш, ш ва ж тамом шуда бошад, он ҷинсияташ мардона аст ва агар бо ч, ш, ш ва ж тамом шуда бошад ва баъд аз он аломати мягкий знак ё аломати ҷудоӣ омада бошад, ин калимаҳо ҷинсиятшон чи аст? Занона аст. Дар ин сутун мо ин ҳолатро мушоҳида мекунем. Масалан, исмҳои дорои ҷинсияти мардона дар ин сутун оварда шудаанд: меч, шамшер, ключ, калид, врач, пизишк, кирпич, хишт, плач, нола, мяч, тӯб, луч, нур. Ва дар ин сутун исмҳое оварда шуданд, ки дорои ҷинсияти занона ҳастанд ва бо ч ва аломати мягкий знак тамом мешаванд, мисли горечь, талхӣ, речь, сухан ё нутқ, ночь, шаб, дочь, духтар, дичь, сайд, мелочь, хурд, печь, бухорӣ. Дар ин ҷо ҳам ҳамон қоидаро мушоҳида мекунем. Исмҳое, ки бо ҳарфи ш тамом мешаванд, ҷинсияташон мардона аст ва исмҳое, ки бо ҳарфи ш ва баъд аз он аломати ҷудоӣ ё аломати мягкий знак тамом мешаванд, ҷинсияташон чист? Занона. Ва дар ин сутун мо мисолҳоро овардаем, ки инҳо исмҳои дорои ҷинсияти мардона ҳастанд, мисли ковш, бел, шалаш, капа, камыш, қамиш, фарш, гӯшти қима. Ва дар ин сутун исмҳои дорои ҷинсияти занона оварда шудааст, ки бо ш ва аломати мягкий знак тамом мешаванд: брошь, гули сина, мышь, муш, тишь, хомӯшӣ, роскошь, ҷалол. Ва дар ин ҷо калимаҳое, ки бо ҳарфи ш тамом мешаванд, онҳо ҷинсияташон мардона аст, ки дар ин сутун онҳо оварда шудаанд: борщ, карамшӯрбо, товарищ, рафиқ, овощ, сабзавот. Ва калимаҳое, ки бо ша ва баъд аз он аломати мягкий знак мешаванд, ҷинсияташон чи аст? Занона аст. Ва дар ин сутун мисолҳоро мебинед: вещь, коло, помощь, кӯмак ва мощь, нерӯ ё зур ё зурӣ. Ва дар ин ҷо исмҳоеро мебинем, ки бо ҳарфи ж ё ки ж ва баъд аз он аломати ҷудоӣ ё аломати мягкий знак тамом мешаванд. Исмҳое, ки бо ҳарфи ж тамом мешаванд, ҷинсияташон мардона аст. Ин ҷо мебинем: этаж, табақа, тираж, адади нашр, багаж, бағоҷ ва пляж, канори дарё. Ва исмҳое, ки бо ж ва баъд аз он аломати мягкий знак тамом мешаванд, дорои ҷинсияти занона ҳастанд: молодёжь ҷавонон, рожь ҷовдор, ложь дурӯғ ва дрожь ларза. Дар робита ба ҷинсият, албатта, бояд бигӯям, ки ҳоло мо гурӯҳҳое аз калимаҳоеро дорем, ки аз ҳатто аз ин қоидаҳое, ки мо дар ин ҷо зикрашон кардем, истисно ҳастанд, хусусиятҳои хоси худ дар робита ба ҷинсиятро доранд, ки дар ин бора низ дар дарсҳои баъдӣ умедвор ҳастем барои шумо тавзеҳот бидиҳем. Хуб, дӯстон, умедворам, ки ин дарс хушатон омада бошад. Агар хушатон омада бошад, зери ин видео метавонед, агар хоста бошед, лайк бизанед ё ба гуфтае, ки тоҷикҳо мегӯянд, класс бизанед ва агар бихоҳед, линк, ссылка ё пайванди ин дарси моро бо дӯстонатон ҳамрасонӣ бикунед, то ки онҳо ҳам битавонанд аз ин дарсҳо, агар барояшон лозим бошад, чизе биомӯзанд. Муваффақ бошед ва Худо нигаҳдори шумо.